ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, хуш омадед ба барномаи чашмаи умед. дафъаи дигар ман гуфтагӣ будам дар бораи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал. ману шумо гуфтем ки фикронаи шумо ин фундаменти шахсияти шумо аст. ҳар чизе ки шумо орзу доред ки ба ҳаёти шумо пайдо шавад, ҳар чизи умеду мақсаде ки шумо доред аз фикронаи шумо вобастагӣ аст. агар ки дар фикронаи шумо тоза бошаду фикри илм, фикри ҳамон мақсаде ки шумо мехоҳед ки ба вай расед дар ҳаёт, ҳамон фикра ҷорӣ кунед ба саратон, ҳамон чи ҳаёти шумо пайдо мешавад. Лао Сезе пеш аз Конфутсия зиндагӣ кардагӣ буд. Чандин ҳазор сол пеш дар ин сарзамине ки ману шумо зиндагӣ дорем гуфтагӣ аст ки что мыслимо, то осуществимо. ҳар чизе ки одам фикр кардан метавонад, ҳамон чиза ҳаёташ ба ҷорӣ кардан метавонад. То есть ҳар чизе ки шумо ҳамона тасаввур пайдо кунед, агар фикраш ба ки бошед, ҳавай ҳаёти шумо ба пайдо мешавад. бародарои азизу гиромӣ, ман гуфтане ҳастам ки шахсияти шумо, мана ин шахсияти шумо, вақте ки шумо мехоҳед ки шахсиятатонро созед, а ин шахсиятатон ҳаётатон вобастагӣ аст. шумо ина нағз мефаҳмед. Неки ин шахсият аз чӣ вобастагӣ дорад? Аз ду чӣ? Фикрона, то есть фикратон, фикри шумо ва гӯем одатҳои шумо. Чӣ чиз одатҳо? Привички. Мысли привички создают вашу судьбу. Ин чӣ гуфтаи гап? Фикр, то есть фикронаи шумо, мышлени шумо месозад, фаҳмиши шумо месозад, баъд аста-аста привичке шумо пайдо мешавад. Привичке ки шумо доред, анами привичке шумо ё муваффақ мекунад, ё ки ба камбағалӣ мебарад. Диққат кунед. Мардуми камбағал намефаҳманд ки привичка ҳаёти инсона роҳбаландӣ мекунад. Не ки одаме ки фикронаи камбағалӣ дорад, ин чизро намефаҳмад. Ана мардуми сарватманд ин чизро медонад. нигоҳ кунед. дар ҳамин ҳаёти инсон тамоми чизе ки шумоя рӯҳафтода мекунад, тамоми чизе ки шумо дилшикаста мекунад, тамоми чизе ки шумо камбағал мекунад, тамоми чизе ки шумоя аз чӣ гум шарманда мекунад, шумоя бадбахт мекунад, ҳамин чизо ба назаратон зебо метобад, блистящ метобад, яке лаззат метиҳад, шумо ба ҳавасмандӣ мебиёрад. мана мисол, доимо пул расход кардан, растаҷительство, магазино ба гашта, либоси рангоранг пӯшидан, кайфу сафо карда ресторан овқат гаштан, занака бозӣ кардан, чӣ гум аз ин мошин ба он мошин, а ин мошини зебо фурӯхта дигараш, мана ин хеле сигарет кашидан, арақ хӯрдан, нос кашидан, ҳамин чизо, мана ин казино бозӣ кардан, ё ки ҳамин чизо агар шумо диққат карда бинед, ҳамини шумо ба як ҳаловат метиҳад, ҳамин чизо шумо ба што круто метобад. Вой круто сигарет, вой круто вай деловой машина, вой круто. ҳамин чизо як интересно метобад назари одаме ки ҳамин ҷавоне ки ҳозир нав калон мешавад, вай ҳам орзу мекунад калонтатарш як мотоцикли круто гирад, телефони крутoi дошта бошад. ё ки ҳамин хел ҳар як чизе ки шахсияти шумо ба зарараш аст, вай шумо ба диққат ҷалб кунанда метобад. Не ки вай чизе ки шахсияти шумо месозад, ба ақл мекунад, худотарс мекунад, олим мекунад, чемпион мекунад, бузург мекунад, вай ба осонӣ ба даст оварда намешавад. вай аз шумо чӣ талаб мекунад? Диққат, сабр, вазнинӣ, меҳнат. фаҳмидед? барои ҳамин қадар мана мисол китоб хондан, намоз хондан, аз болои худ кор кардан, бизнес сохтан, ҳамин чизҳо шумо маҷбур мекунад ки шумо дигар шавед. шумо дигар шавед. барои ҳамон ин чизҳо ҳаёти одам ба ҳамту пайдо намешавад. диққат ҷалб кунанда наметобад. чӣ гум зиқ метобад. ҳамин китобхони ҳафсала нест. вақт одамо гумон мекунад китоб хондан вақте бекорагӣ ба хондан дар кор. фаҳмиданед? мана нигоҳ кунед. ин чизҳо аз шумо дисциплина, план қатъи кор кардана талаб мекунад. сари вақт кор кардана, мошини дисциплина сохтан дар кор худатон ба. дисциплина гуфта чиза мефаҳам тоҷикиш ба. ин қарор карда рӯи нақша кор кардана. баъзе вақт шумо вақте ки рӯи нақша кор мекунед, хушатон намебиёд, монда шудед. неки ина кардан дар кор. ранге ки ҳамин 5 вақт намоз хондан аст ку, сарфи назар ту монда шудиме, имрӯз ту зиқиме, имрӯз ту ба хушбахтиме, хурсандиме, ҳавай аз сари вақт кардана дар кор. айнан ҳамин хел барои муваффақ шудан аз болои худ кор кардан, анамин ҳар чиза сари вақт кардана ёд гирифтан дар кор. нигоҳ кунед.
мардуми камбағал як урфу одатҳое доранд ки вайҳоя ба камбағалӣ оварда мерасонанд. аз хурди мардуми камбағал ба худашон ҳамон урфу одатҳои гандая тарбият мекунанд. сухани баъд, рафтори баъд, ҳанам чизҳо аста аста урфу одати ҳамоно шуда мемонад. ин урфу одатҳои ганда аста аста зиндагӣ ва камбағалӣ ба мебарад. мардуми сарватманд бошанд, урфу одатҳои сарватмандӣ аз худи хурдиш тарбия мекунад ба худаш. ман мақсади гапам чи аст? мақсади ман гуфтани оне дорам ки шумо агар ки ҳамин рӯз аз болои худатон кор кардан сар карда фикру одатҳои мардуми сарватманда ба худатон тарбия кунед, баъд шумо ба мана ин одататон ба шумо ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. диққат, аввал инсон, мана нигоҳ кунед, шумо мана инҷо бастед, шумо аввал ҳаракат кунед ки урфу одатҳои мардуми сарватманда ба худатон тарбият кунед, одат кунед, ранги мардуми сарватманд зиндагӣ бурдана, фикрона. баъд ин шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. ин беҳад зарур. диққат кардаестед, рӯзиш ба привичка мешад. аввал привичка худ ба тарбия мекунед, баъд привичка шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. анакун, агар ки шумо ҳамин привичка мардуми сарватманда худатон тарбия накунед, ага шумо хоҳед нахоҳед анон привичкаҳои мардуми камбағал шумо ба пайдо мешад. ранги агарот, агар ки ҳамин агарот меҳнат карда чизи хуб нашинонед, алафи ёбои серавно мебурояд. характери шумо анамин хел аст. ана формула диққат кунед. аввал русиша мегум, баъд тоҷикиша. мысли, сначала мысли появляются в голове, они со временем, когда мысли повторяются 1 раз, 2 раз, 3 раз, 4 раз, превращается в поступок. И эти мысли превращаются в поступок, и поступок раз за разом повторяется, и она превращается в привычку. И ваши привычки постепенно формируют ваш характер. И ваш характер в итоге формирует вашу судьбу. Вот она формула, по которой необходимо четко понять. Тоҷикиш ба мефаҳмонам. фикр. аввал инсон ба фикр пайдо мешад. ҳаме чиз сари шумо ба монанди фикр пайдо мешад. мана мисол зан гирифтан, хона пӯшидан, мошин харидан, корхона сохтан, китоб хондан, анакун. ин мусбатош. манфиош, як каса ғайбат кардан, як кас қатти ҷанг кардан, зан қатти ҷудо шудан, ҳаме амино аввал сари одам ба пайдо мешад. ё ки мана мисол халқи мо дуруя кардан, мана ин оппозитсия, халқа ганда кардан, давлата ганда кардан, ҳамино аввал калли одам ба пайдо мешад. ҳаме ин чизҳо аввал дар сари одам пайдо мешад. диққат кунед. вай мусбат аст ме, манфи аст ме, аввал ба монанди фикр дар сари шумо пайдо мешад. вақте ки дар сари шумо пайдо шуд, шумо як бор, ду бор, се бор ин фикр ки такрор шудан гирифт дар сари шумо хоҳед нахоҳед вай такрор мешавад. вақте ки вай такрор шудан гирифт, аста аста вай фикр рафтор ба табдил меёбад. шумо як бор ҳамон кора мекунед, гум мекунед, ҳеҷ гап не, як бор ман дига намекунам, кам як бор. бо ҳамон ба дилатон мекашад, бо ду бор мекунед. баъд аз чанд вақт, чунки фикр чуқур шуда рафта истодааст, фикр такрор шуда истодааст. шумо медонед ки барои чи ҳаёти баъзе одамо дигаргунӣ нест. 5 сол, 10 сол, 20 сол аст меҳнат мекунад, ҳаёташ дигар намешад. баъзе одамо 15 сол, 20 сол аст муҳоҷирӣ мерад мебиёд, ҳаёташ дигар нашудааст. ҳамин камакак пул мебиёрад ки хурду хӯрокаш мемира, ё хонаш ремонт мекунад, ё мошин мегирад, бо ҳамин мошина фурӯхта богашта мебуравад. 5 сол, 10 сол, 20 сол аст одамо меҳнат мекунад, нека сифати ҳаёташ дигар нест. баъзе одамо ман мебинам ки баъд аз 40 сол боз меҳнати кардагиш ҳаёташ дигаргунӣ надорад. ҳамин дигаргуние ки ҳаёти ҳавай ба пайдо шудааст, ҳамагӣ 5% ё 2% ё 1%. а сабабаш дар чист? ҳамватанои азиз, аз хотир набароред ки ман олими равоншинос ҳастам. сабабаш дар он аст ки 95% фикри шумо фикри дирӯза аст. баъзе одамо 99% фикраш фикрое ки соли гузашта буд дар сараш, фикрое ки як моҳ пеш буд дар сараш. аз сабабе ки фикри вай кӯҳна аст, ҳаёташ ҳамо хел кӯҳна мемонад. сифати ҳаёти одам дигар мешавад ба сабаби дигар шудани фикраш. нигоҳ кунед, фикри шумо такрор мешавад, такрор ба такрор омадан мегирад ба сари шумо. баъд
як рӯзе ин ба рафтор табдил меёбад. шумо як бор ҳамон хел мекунед, назаратон ба ҳичи наметобад, бо ду бор мекунед. ҳамин бачам як бор дуздӣ мекунад, хам мегӯяд ҳеч ки надид, аҳа хуб будааст. ё ки як бор як кас қати ҷанг мекунад, ё як кас як ғурбат мекунад, баъзе вақт як бор наглигӣ мекунад, дашном метаҳад як каса, худаш ҳис намекунад. як бор ду бор кардед, рафтор мешавад. рафтори шумо аста аста одат ба табдил меёбад. ҳамон ба одат кардан мегиред. уже гумон мекунед ки нормально. мана одаме ки нигоҳ кунед порахӯрӣ карда мегардад, як бор ду бор се бор гирад, одат мекунад. гумон мекунад ки так должноби, гумон мекунад ки ҳамин хел буданаш дар кор. одат шумо мекунед ҳам хубӣ ба, ҳам гандагӣ ба. некӣ кардан ба одам одат карданам мекунад, ё ҳам бадӣ кардан ба. аста аста шумо одат мекунед. ҳамон ба одат карда мебуравед. як рӯзе шумо виҷдонатон уже, агар ки шумо кори бад ба чақа шудед, виҷдонатон уже шумо ҳамон ба одат мекунаду шумо уже дига саратон фикрам намеёд ки ман ҳозир ҳамин кори нодуруст кардам. чунки ки шумо ин ба одат кардед. уже шумо эҳсосоти ҳамон виҷдон алам наметиҳад, шумо зӯрӣ намекунад шумо, чунки ки одат кардед уже. як бор занака бозӣ кардед, ҳамон ба одат мекунед, ду бор, се бор, панҷ бор рафтед, одат шуда мемонад. ва шумо ба ҳавай ба дилатон кашидан мегирад. шумо хоҳед ки агар ки шахсияти бузург созед, аз занака бозӣ даст кашед, аз дигар корҳои бад даст кашед, ҳамин кор ки ҳаётатон дигар шавад, ана фикра дигар кунед, ҳаракат кунед ки ҳамон фикр сари шумо пайдо нашавад. всё. ҳамон фикр агар дар сари шумо пайдо нашавад, всё. шумо мана ин хел инсон мешавед. шумо аз дарун бриллианте ки худо сохтагӣ аст, ҳамон ҳунару таланте ки худо додагӣ аст, ҳавай зиёд шуда мебуравад. ман ҳамчун равоншинос мегӯям ки чӣ қадар одам бисёртар гуноҳ кунад, ҳамин қадар ақлаш кам мешавад. ба ҳамин қадар фаҳмишаш кам мешавад. ана ҳамон пешаш ба проблемаҳош аст, фикри ҳавай ҳал кардан наметод. ҳамин хел мушкилиҳои зиндагиш аст, ҳал кардан наметод. ба шиста фақат ҳамин анекдот гуфта мегардад, шерхунӣ карда. чиба? чиба ки мана ин одат шуда мондагӣ, фикрона кунд шудагӣ. фикри одам, скорости фикри одам кунд шуда мебуравад. диққат кунед. ин ба шумо одат шуда мемонад. одат бошад, характери шумо месозад. характери шумо ин тақдири шумо месозад. ана формула. ана мин формула ки диққат карда бурмадед, мефаҳмед. сифати умри шумо аз тақдиратон вобаста аст, аз шахсияти шумо вобаста аст. барои ҳамон ҳар як инсон як миқдоре хуҷаини умри худаш шуда метод. ҳар як инсон як миқдоре ба ҳаёти худаш дигаргунӣ сохта метод. тақдир дига аст, интихоб дига аст. тақдир чист, интихоб чист? тақдири шумо ки шумо тоҷик таваллуд шудагӣ ҳастед, дар ҳамин давру замон таваллуд шудагӣ аст. мана мисолан шумо 1000 соло ё ки 1200 соло давраҳои Чингизхон ба таваллуд нашудед, ҳозир таваллуд шудед. ин тақдир аст. шумо писар ё духтар таваллуд шудед, шумо фарзанд доред ё надоред, ин тақдир аст. ана кун, кадом соҳаба мехонед, кадом кор ба рафта кор мекунед, кадом чӣ коро бахад, вай ин тақдир нест, ин интихоби шумо. шумо ҳозир ҳамин шишта ҳамин барнома гӯш кардан, гӯш накардан, ин интихоби шумо аст. шумо худатон интихоб мекунед ки ҳамин одатҳои бада худатон ба тарбия кунед ё ки одатҳои хуба. мардуми камбағал одатҳои бадро ба худашон тарбия мекунанд, не ки ҳамона надониста мекунанд. чиба ки муҳиташон бисёртар дар байни ҳамон мардуми одатҳои баддошта мегарданд. вақт нигоҳ кунед, таксиста мешиносад, носкаш носкаша мешиносад, адвокат адвоката мешиносад, юрист юриста мешиносад, занакабоза мешиносад, арахура мешиносад, муллоя мешиносад, олима мешиносад. чиба ки вақте ки шумо ҳамроҳи одамое гаштед ки ҳамин хел одати бад дорад, вай аста аста шумо ҳамон ба одат мекунед. ин ба монанди осиё аст ки дар байни осиё бошед, чангаш ба шумо мерасад. агар ки кумур шумо исун кашола карда партед, ангишт кумур сиё мешавед. равған исун реза дастатон чарб мешавад. инам ҳамон хел аст. ана кун, мардуми камбағал чӣ хел одатҳо доранд? одатҳои мардуми камбағал дурӯғгӯе. нигоҳ кунед, як бор фикр мекунад ки дурӯғгӯм мумкин ки намедонад ку дурӯғгӯе, рафтор дуюм бор такрор шуд, одат шуда мебаровад. бахиле, ҳасадхӯри якдигар, таҳассубчӣ не ҳасадхӯри якдигар. ана ғайбат,
фақат гапи дигаро туи ин кас ин хел буд, мошини фалон кас фалон хел, ман хел ғайбат, ана тамбалӣ, тамбал хушаш намебиёд ки кунад, тамбалӣ. ҳама тамбалтарин одам кияй? ҳамон тамбале ки тамбали ақлӣ дорад. То есть ман шумо ба гуфтам ку кадом ҷузъи бадани одам ҳама тамбала, ин мозг, ин майнаи сари шумо. ана хароҷота бисёр кардан, ин одати мардуми камбағалай. ҳама қадar даромад дорад, ҳамон даромад расход мекунад. ҳама қадar даромад дорад, ин даромад зиёдтар расход мекунад. агар ки 2000 сомони даромад дошта бошад, 2500 сомон расход мекунад. баъзе вақт ҳозир дасташ пул нест, нека рафта харид мекунад, мегӯд ки пулам ки шуд метиям. То есть инам одат шуда мебуравад. аввал расход, баъд даромад. нигоҳ кунед, аввал расход мекунад, баъд азоб кашида зиқ мешад, чибаки вай телефон мекунад, ин телефон мекунад, ин пула куҷо уфтатиям гуфта. анами ҳамаш фикронаи камбағалӣ аст ки аста одат шуда мемонад. шумо бояд ки аввал ҳамин привичка, забони русиш ба одат привичка мешад. аввал шумо бояд ки привичкаи мардуми сарватманда тарбия кунед худатон ба, баъд ин привичка, ин чизе ки шумо ба одат шудагиай, шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. баъзе одамо мана мегӯянд шумо монда намеша ҳар рӯз кор кардан ба, шумо монда намеша ҳар рӯз китоб хондан ба. не, ман ҷурабозӣ надорам. ягон ёро рафиқи бисёри ман надорам. ёро рафиқи ман партнёром, ёро рафиқи ман мана ин коргаром, ёро рафиқи ман шогирдом. ман туйгардӣ ё ки гапгардак надорам. ҳамон туе ба фақат мерам ки ҳамон туй барои ман дар ҳақиқат зарурай. мана ин туйгардию ин чизҳо вақти шумо бисёр мегирад. одати мардуми камбағал чиай? пул расход кардан, ҳамон ҷое ки вай пул баргашта намебиёяд. диққат кунед, як бор карда, ду бор карда, 10 бор карда, ҳамон ба одат мекунад. ҳамон ҷое пул расход мекунад ки вай пул баргашта намебиёяд, тамоман гашта намебиёяд. барои ҳама қадар якумин коре ки шумо бояд кунед, шумо бояд ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кунед. вақте ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кардед, анамон майнаи сари шумо дига зиддията бас мекунад. одат шудагӣ ку, одат шудагӣ бошадага па привичка шумо ҳамона карда рафтаам мегиред. мана мисол, ман китобхона барои худам одат кардагӣ. ҳозир ман мегӯям мардуми сарватманд чӣ хел одатҳо дорад. мардуми сарватманд мана ин хел одатҳо дорад. китоб хондан, худотарс будан, дасти ба хайр доштан, инам одат шуда мебуравад. хайру сақоват кардан, бисёртар некӣ кардан. як бор мекунед, ду бор мекунед, 10 бор мекунед. ҳамин шумо ба урфу одати зиндагӣ шуда мемонад. хушсухан будан, худа тарбия кардан ки сухани дилнишин қатти тарбия кардан. ана спорт ба машғул шудан ки тамбал набошӣ. ана нигоҳ кунед, аз болои худ кор кардан, то есть аз болои худ кор кардан, доимо болои характери бади худ кор кардан, нест кардан, нағзаша тарбия кардан худ ба. ана бизнес сохтан, аз даромади худат як камтарак сармоя ҷамъ кардан. ҳар боре ки даромад мекунед камтар сармоя ҷамъ кардан. доимо хароҷотҳои худа контрол кардан, расходҳои худа доимо контрол кардан. доимо ҳамон камтарак пуле ки ҷамъ мекунӣ, сармояе ки ҷамъ мекунӣ, ҳавая ҷое ба истифода кардан ки аз вай пул гашта биёяд даромад хати. як бор мекунад, ду бор мекунад, 3 бор мекунад, 5 бор, ҳамон ба одат кардан мегирӣ, ёд гирифтан мегирӣ. барои ҳамон мардуми сарватманд ҳамаш аввал ҳамон привички, ҳамин одати сарватмандша худаш ба тарбия мекунад. баъд шумо манами одататон, ҳамон тарзи зиндагиятон, привичкаятон шумо ёрдам мекунад тезтар сарватманд шавед. ман ҳамин хел кор мекунам. ҳар рӯз стандартҳо сохтагӣ ман барои ҳаётам, стандартҳои сохтагӣ ки барои ман ёрдам мекунад. ҳар рӯз ман 1 соат қуръон мехонам. ҳар рӯз чандин сол шуд. доимо ҳар пагоҳи рӯзе 1 соат қуръон, ним соат зикр. зикри номи худованд.
чиба ки рӯҳона ман худам бояд тарбия кунам, ақлама пурра кунам, аз болои худ кор кардан дар кор, амал кардан дар кор. 25 та амри худованд аст барои кардан Қуръон ба 25 та маън кардаги гуфтаги запрет. Ина ҳамаша ҳар рӯз кардан дар кор. дуюм, ҳар рӯз ман 1 соат китоб мехонам барои ақлама зиёд кардан. ҳамун одат шуда меравад. аввал ба мушкилай, аввал ба хушатун намебиёд, аввал ба мехоҳед ки телевизорро тамошо кунед, аввал ба сериалҳо, ин ёру рафиқо, ҷурабозиҳо ва мегӯяд исун рав ва мушай мекунад. шумо бояд ки қарор кунеду сопротивляция кунед, наравед, а паси мақсадатон равед. ҳар рӯз 1 соат китоб хондан, ҳар рӯз 3 та упражнение барои варзиш ба кам ки бошад, 100 та приседани, 100 та анҷимани, просто ҳар рӯз. агар шумо ҳамина просто спокойно кунед, 100 та пресс, не ки ҳар рӯз кунед, шумо мебинед баъд аз чанд вақт ҳаёт тамоман дигар хел мешавад. Не ки стандарт, аста одат мешавад. ақаллан ҳар рӯз 1 сомони хайрот кардан, ҳар рӯз ҳамин шумо ба одат шавад. ё ки ҳар рӯз 1 кори нек кардан. ман ҳар рӯз оилама 1 гапи хуш мезанам, ҳар рӯз ақаллан бегаҳӣ ба ман менависам, ҳамин рӯз чӣ кора ман кардан тавонистам барои охиратам. ана кун ҳар рӯз аз 10 та то 20 та задача решат кардан камаш ба. ҳар рӯз аз 10 та то 50 та звонок кардан. ҳамин стандартҳои ман худам ба сохтам. аста ҳавои ман ба ёрдам кард. баъзе рӯз бисёртар, баъзе рӯз камтар. аста ҳамин чӣ тарзи ҳаёт шуд барои ман. агар шумо қарздор боше, шумо бояд ки ҳар моҳ 20% даромадатон ҳамуна. ман доимо дода қарзатона кам кардан. ин аста ба шумо одат мешавад. одат мешавад. аз сухане баъзан вақт мумкин ки суханои бад доред, забонатон одат кардаги аст аз сухани бад даст кашидан. ҳар сол ақаллан 2 та ҳунар ёд гирифтан. ҳар сол ё ки 1 та забон омӯхтан, ё ки як чизи, як давлати нав рафтан. одат кунед тарзи зиндагии хуб, тарзи зиндагии мардуми сарватманд хати. вақте ки ман сарватманд мегӯям, фақат пулдора намегӯям. барои ин гуфтагиҳои ман, барое ки шумо ҳамин ҳар рӯз 1 соат китоб хонед, пули бисёр дар кор нест кохе. барои ҳамон аввал шумо шахсиятатон ба кор мекунед. доимо ахотир наброред ки инсон аввал соҳиби илм мешавад, инсон аввал ба ақл мешавад, баъд муваффақ мешавад. шумо баъзе вақт гумон мекунед ки агар ки ман пул дошта бошам, ман рафта муваффақ шудан метавонам. не, мумкин ки шумо баъзан кор карда додару хоҳаратон ба пул додагӣ ҳастед. мумкин ки баъзан шумо кор карда хештаборон ёрдам кардагӣ ҳастед. ҳамон пуле ки шумо додед ба ваё тақдири ҳава дигар кард? не, шумо беҳтараш ки додару хоҳаратона як китоб хондана ёд диҳед, як ҳунар омӯхтана ёд диҳед ки вайҳо фикри ақлӣ қаттӣ пул кор кардана ёд гирад. чиба ки даромаде ки шумо ҳисоби ақлӣ ба даст мебиёред, вай даромад ҳазорҳо бор зиёд аст нисбати даромаде ки ҷисмонӣ кор карда ба даст мебиёранд. мана нигоҳ кунед, чӣ ба одат кардаги мардуми камбағал, мардуме ки фикронаи камбағале дорад, чӣ ба одат кардаги гумон мекунад ки нигоҳ кунед, я мо ино мегӯем трудовой доход. трудовой доход гуфта чизе мегӯем, фақат мардуме фикронаи камбағал доштаги гумон мекунад ки ягона роҳи даромад сохтан рафта меҳнати сиёҳ, меҳнати азоб кашида карданай. мо ино мегӯем трудовой доход. кор куни пул ҳай, кор накуни пул нест. ана кун фикронаи сарватмандӣ чи аст? мардуме ки тарзи фикронаи сарватмандӣ доранд ва фаҳмидан ки ҳосиле ки аз ҳисоби илм ба даст мебиёрӣ вай доимӣ ҳаст ва ҳазорсолаҳо ҳаст. барои ҳамин қадар ва ё пассивни доход гуфта чиза мегӯн. барои чӣ пассивни доход? нигоҳ кунед, трудовой доход, пассивни доход. трудовой доход шумо худатон меҳнат кунед, худатон ҳастед, кор кардед, пул ҳаст, кор накунед, пул нест. мисол ин чи такси ба одама бурдед, пул метиҳад, такси ба одама набурдед, пул наметиҳад. ҳамин мисол картушка кориштед, замин ба фурӯхтед, пул ҳаст, нашинондед, пул нест. ҳамин мисол мардикоре рафтед Россия, кор кардед, пул дод, кор накардед, пул нест. чиба ки ин ҳамаш ҳосили меҳнати ҷисмонӣ аст. ҳамон ба мардуме ки фикронаи камбағала одат мекунад.
барои ҳамон аз падару модараш мегӯд ки бачам ҳамин хон ки як ҷои кор ёбӣ, хон ки як кор кунӣ, анакон. мардуме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, пассивни доход месозад. медонад ки ҳосили меҳнати илмӣ як бор мекунӣ, миллион бор ҳосил мегирӣ. нигоҳ кунед, пассивни доход коре мекунад ки чӣ хел кунам ки сармояам ба ман кор карда даромад биёрад. сармояам кор кунад, бе ман даромад биёрад. даромад ин чӣ аст? даромад бизнес гуфта чиза мефаҳманд, соҳибкорӣ гуфта чиза мефаҳманд. купли продаж ин соҳибкорӣ нест бачаҳо, инҷи хар унҷи фурӯш ин соҳибкорӣ нест. то поток ба надарод. поток чӣ гуфта гап? дарё. бизнес ин дарё ҳаст. мана дарё дидед, дарё ягон вақт хуш намешавад. дарё баъзан кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби фасли сол. бизнес ҳам ҳамин хеле, баъзан даромадаш кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби сезонаш, фасли сол. не ки шабу рӯз рафта меистад. шабу рӯз ана ҳамин бизнес. ина мо мегӯем поток. поток пассивни доход. барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки сарватманд бошад, фикрони сарватмандӣ дорад, ҳаракат мекунад ки даромаде созад ки бе худашам кор кунад, худаш касалам шавад ки даромад омадан гирад, худаш сайёҳӣ бам равад ки даромад омадан гирад, худаш мурда буравадам ки фарзандтош ба вай даромад омадан гирад. мана мисол, мана нигоҳ кунед, компанияҳои дунё бинед, Адидас давним-давно мурда бурафт, Тойота бинед, давним-давно мурда бурафт, сникерс, жилет, ҳаме ҳамино мурда бурафт. не ки асабе ки фикронаи сарватмандӣ дошт, системае сохт ки баъд аз мурданашам вай кор карда бурафта истода. мана ин чӣ ба мо шумоя пешниҳод мекунем. мана ин чӣ ба ман мехоҳам ки халқи мо тарбия ёбад. ман дигар намехоҳам ки халқи мо мардикорӣ кунад. чӣ ба азоби мардикория ман дидагӣ. ман 6 моҳ дар кӯча зиндагӣ кардагӣ, соли 96-97. ман дар даруни коробка холодильник хоб карда, даруни кардонови коробка болоша ки бардоштам аз 40 сантиметр барф зиёдтар буд болои сари манба. ман нағз медонам. ман мусирка нонхӯрдагӣ рӯзам ҳаст ки барои як гушнагӣ намурдан. барои ҳамон ман медонам азоби муҳоҷирӣ чӣ аст. ман дар ҳақиқат мефаҳмам ҳар яки шумоя. мумкин ки шумо гӯш карда мана баъзеатон гӯяд ки муаллим ту ба худо додааст, ту сарватманд шудӣ, пулдор ҳастӣ, ту ба осонтар. не. тилло, мана ин тиллоя мардум дар дасташ мегардонад. барои чӣ? барои чӣ? медонед ман барои чӣ наминад ба дастам мегардонам? ҳар боре ки ба ин нигоҳ мекунам, ман роҳи ин тиллоя мебинам. барое ки тиллоя дар дасташ гардонад мардум, аввал ҳазорҳо сол ба болои худаш кор карда дар байни кӯҳу санг мемонад, дар байни намак, дар байни санг, дар байни дигар чизҳо. ҳазорҳо сол, миллионҳо сол ба болои худаш кор мекунад барои қиматбаҳо шуданаш. баъд байни аловба меафтад. аловба аз даруни оташ мегузарад. баъд байни малатоку кувалдаю мана ин оҳангархона бар ин вайба меафтад. вая мезананд, шлифават мекунанд, мезананд, шлифават мекунанд, мезананд. баъд қиматбаҳо мешаду, баъд мардум вая дар дасташ мегардонад. агар ки шумо хоҳед ки шумо шахси қимат бошеду, шахси арзанда бошеду ки мардум шумо дар рӯи даст гардонад, анамин роҳи тиллоя бинед. шумо гумон мекунед ки муваффақ шудан осон аст? не. ягон чӣ ҳамту намебиёд ҳаёти шумо ба. не ки шахсияте ки шумо мешед аз ҳами дорандагиатон беҳтар аст. беҳтарин дорандагии инсон ин ақл аст. беҳтарин сарватмандии инсон ин илм аст. мо шумо ба ин даъват мекунем. ҳамватанони азизи гиромӣ, шумо барномаи чашмаи умедро нигар тамошо доред. ҳафтаи оянда ҳар рӯзи шанбе ба ин барнома интизор шавед. барномаи моро ба ин барнома ёру рафиқатона даъват кунед, хешу таборатона, додару хоҳаратона. мо бояд ки аз маҳалли аз хонасозӣ ба корхонасозӣ биёем, аз маҳалчигӣ ба миллатсозӣ биёем. ба ободаи оянда.